ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобини ҷадман ами чихелаи назван дедин навор башни мешавад. Ин навору мақсад ба хотири ӯ бародаи ҳастанд ки дар WhatsApp бисёр муроҷиат карданд. Давоми наворро тамошо кунед, иншоалло ки бахтона зарае бошад. Мефаҳмед номерое ки дар бӯи экран мебинед барои закази зинда ва саломат бошед. Азиз башни ва тахтаҳои дубкаги мақсад тахтаҳои солуи пеша дар ин ҳамиҷа аллакай термикса задем. Баъд ба ёд монзад ки навор кунем, пешниҳоди шумо кунем, сантехникӣ мекунем. Хулоси гап ки дар ҳамин канали секретҳои устугӣ мақсад навхед башни машниам мекунем. Хулоси гап номерҳоро мемонем, ҳамон номерҳода WhatsApp мо ҳаст, муроҷиат кунед. ҳозир башнира нишонтон метавонам. ёфтӣ? Не? Не башни ҳозир башни чӯия инамиҷа ҳозир ай 0-2-10 бландай холни на шифрай болои шифрдай на анака. баъд як чизи дига ногуфта намона. И ови термикс мерафтагиша о набушка уҷа 500 литра тайёрай. И 1 тонн ова бардошт мекуна 100%. Инаи пояш дар болои деволай, пояш дар болои деволай, ӯ пояш дар болои деволай. Се поя болои деволай кирпит кагай. Ҳар дивам дар рав кирпит кагай, ҳар диям дар рав кирпит кагай. Хоб, хулоси гап ки инами башни наторуш ҳамин башне ки мо кардемш ба тахтайна мақсад варианти экономичниш чем профил арзонтар меғалта. қади профил ака долга намерава. фарз кардем профил агар 30 сол барава мақсади 10 сол мерава, 12 сол мерава. хулоси гап роҳи экономичниш айда ба ҳамон хотир хостам ки амирам пешниҳоди шумо кунам. ина накоз мерем бо бушкара нишон медам. инаи бушка, инаи ҷои заглушкаш бушкара ки мо навбарод мемонем иҷара маҳкам кардем. инаи қати об пурш мекунем. дастлояи майдакоай 500 литра. и қати 100 об пуршида иҷа мереза мебинӣ. аиш айҷа мо кардагим турбаи 32 қати мебарем то термикса мақсад пеш термикса мерава 15 мешава. нефили кардагим на не жаш ҷоши не жаш бушкаи 500 литра ҳай. дастлояш ина буридагим ина сафеда кабудки дора дастлояш мегӯяд. анаира мо утуплид мекунем. полни қоидави баъдан уҷа мебуроремш. вале бо утуплидш кардам бировардам бо нишонтон. дӯстони азиз башни ҳамаша гузарондагим. ҳозир айвал тора нишонтон медем. баъд пояда нишон медем ки чӣ хел кардагим. башне ки мо гуфтем ки наи се пояш дар болои деволай, ӯ пояш дар рав, ҳамаш дар рав кирпитай. ростои рав дарафтагиай. наи турбае ки термикс давом мерава. и ҳамон турбашай стиклават печондаги скотч кагем. ҳозир бо ай болош ягон нелона ё ягон хоб ягон ҷандае ки бо булошта мекашем ки автонасонаш. башни 2 слой краска кардагим. ме ростам рав рафтагия, и ростам равай. ҳам дар рав кирпитан, ҳам болои девол. мақсад ки ҳамин башне ки ба чӯ мо мекунем иншоаллоҳ ки 2011 каги буд ҳозир эстагиай. ҳамин стил қати зиёдаи 5-6 башни кардагем. ишама хостам ки навор кунам, пешниҳоди шумо кунам ки ам хеле карда мешавад роҳи осониш. так анака вақте ки и оус бурава он он турба барои вақти пирши дар уҷа мепара. мебиниш ки бочкат пир шуда. и 500 литра. инаи қати рафтагия, и қати пир мешава. бочкаи 500 литра. анака ҳозир ман поёна шуморо нишон медам. поён ҳолате ки мо кардем ина увалник
Oyun hast, oygarm hast, termik sıkıştagi özleşte. نه اتوپلیت کردگیم این اوی گلانه وقتی که را محکم کردی ای باشنی او ایسو نمیوی اینجا خودش همون بنیه های ما توقع همی ترمکسو سانتخنیکشا کردگیم مقصد که این ایجاشتانی ای ترگیش تا کلچت بده اینه اوی خنک اویا اینه شده پاردیسته نه جا پاردیسته خلاص گپ که اینم خیلی اینه بعد برای همجاش مقصد یک چند سوال شده بود نگاه کنین اگر بشوه هم خیلی پول کروب بکنین مقصد ای همه ده خوبش همه او شلنگوی که اول میزدن بازی دیگه ای اونو میزن نمی خیلی اگر بتونه همه خیلی پراموی یک اوگلو خطی ای خیلی خوبتره ای خیلی اوگلو خطی ای خیلی میبرن مقصد او خیلی هم میشوه و مقصد به اوگلو بوشه بو خوبتره اینا خلاص گپ که اما بنایه که ما سانتخنیکی گفتش مادر نشون دادستیم اینا او